дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ховалинг хобгоҳ ва ошхонаи нав сохта ба истифода дода шуд. бинои хобгоҳ аз 3 ошиёна иборат буда барои истиқомати 110 донишҷӯ пешбинӣ шудааст. миннатдории худро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, ки чунин бинои боҳашамат бо тамоми шароитҳояш муҳайё намудааст. ҷавобан дар ин ғамхориҳо ваъда медиҳам, ки мутахассиси хуби ҳамин соҳа шуда ба халқу ватан содиқона хизмат менамоям. ёдовар мешавем, ки 16 июли соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон зимни ифтитоҳи бинои асосии коллеҷи тиббии ноҳияи Ховалинг ба соҳибкорон дастур дода буданд, ки барои донишҷӯёни шаҳру ноҳияҳои дурдасти мамлакат шароити арзандаи зисту зиндагонӣ муҳайё намоянд. иҷроиши саривақтӣ ва босифати ин дастури пешвои миллат гувоҳи равшани он аст, ки соҳибкорони ватандӯст баҳри ободии як гӯшаи ватан масъулияти баланд эҳсос менамоянд. масоати бинои сеошиёнаи хобгоҳ 300 метри мураббаъро дар бар гирифта, он дорои 111 ҳуҷраи хоб мебошад. тибқи нақша ошиёнаи якуми бинои хобгоҳ барои писарон ва 2 ошиёнаи болоӣ барои духтарон пешбинӣ гардидааст. ҳар як ҳуҷра дорои рахти хоби бароҳат, ҷевон барои либос, мизу курсӣ барои дарстайёркунӣ ва дигар шароит мебошад. барои мо донишҷӯёни ин хобгоҳ ҷои хоби бароҳат, ҷои пухту пази хӯрок, ҷои шустушӯи либосҳо ва ҷои тамошои оинаи нилгун ҳам сохта ба истифода дода шудааст. таъкид кардан зарур аст, ки сол то сол бо шарофати истиқлолияти давлатӣ дар доираи иқдомҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон барои донишҷӯёни ноҳияҳои дурдасти кишвар шароити арзандаи таҳсил фароҳам оварда мешавад. ҷои хӯрокпазӣ бо таҷҳизоти барқӣ, обҷӯшонаки барқӣ, ҳуҷраи посбон, ҳуҷраи ҷомашӯӣ бо мошини ҷомашӯӣ, ҳуҷраи фарҳанги фароғатӣ бо курсӣ ва телевизор аз шароитҳои дигари фароҳам гардида ба шумор мераванд, ки барои донишҷӯён пешбинӣ шудаанд. вазифаи мо ва вазифаи донишҷӯён аз он иборат аст, ки аз ин самаранок истифода бурда ҷавобан ба ҳама хизматҳои пешвои муаззамамон дар оянда ба давлат ва кишвари азизамон хизмат намоем. бинои нави хобгоҳ барои хонандагони муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббӣ дар ноҳияи Ховалинг ҳамзамон дорои нуқтаи махсуси гармидиҳӣ мебошад, ки дар айёми сардиҳо гармии тамоми ҳуҷраҳоро таъмин мекунад. дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин гардида, бо мавриди истифода қарор гирифтани хобгоҳ ва ошхона чандин нафар шуғли доимӣ пайдо карданд. дар наздикии бинои асосии коллеҷ ошхона барои 100 нафар сохта шудааст, ки он бо тамоми шароити зарурӣ таъмин мебошад. барои мо донишҷӯён ошхона, хобгоҳ бо ҳама шароитҳои хуб муҳайё гарда шудааст ва ҳамчун босифхонаҳои иловагӣ таъмин мебошем ва ваъда медиҳем, ки коллеҷи тиббиро бо баҳои хубу аъло бо рафтори намунавӣ хатм намуда барои ватани азизи худамон содиқона хизмат менамоем. баҳри бо хӯрокҳои лазизи аз лиҳози экологӣ тоза таъмин намудани донишҷӯён ошпазони собиқадор ба кор ҷалб карда шуданд. акнун дар ошхонаи коллеҷ ба донишҷӯён хӯрокҳои милливу аврупоӣ пешниҳод карда мешавад. ёдовар мешавем, ки бо ифтитоҳи бинои нави маркази ташхисию табобатӣ шумораи донишҷӯёни коллеҷ афзоиш хоҳад ёфт.